Салом ҳаводорони дастаи Барселона. Тавре дар васоити ахбори омма менависанд Ювентус омода аст ки аз трансфери пияниш даст кашад ва каталониё умедашонро ба Севилия бастанд. Барселона мехоҳад ки Эмерсонро фурӯшад ва ба ҷои ӯ Белеринро аз Арсенал ба даст орад. Элиаш Морибаро дастаи Лейпциги олмон харидор аст ва Барса тайёр аст ки ӯро бо маблағи 15 миллион евро ва мукофотпулиҳои иловагӣ дар ҷамъ ба Лейпциг фурӯшад. Падари Лионел Месси иброз намуд ки дили писараш рангидааст, вале ки ҳамаи хабарҳоро ба таври пурра имрӯз бароятон шарҳ хоҳем дод. Дӯстон, футболи дастави як муддат ба истироҳат меравад ва мунтахабҳо рақобатҳои худро баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳонии соли 2022 баргузор мекунанд. Дар Аврупо моро якчанд рақобатҳои ҷолиб интизор аст. Барои шавқовартар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оид регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то 1140 сомонӣ ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аз ҳафташ Миралим Пияниш ба Ювентус бар намегардад. Мулоқоти охирини намояндаи Барселона Фалли Рамадани бо директори варшии Ювентус Федерико Керебуни субҳи имрӯз дар шаҳри Милан баргузор гардид, аммо ба мувофиқа нарасиданд. Барселона умед дошт ки футболбозро ба иҷора медиҳад ва танҳо як қисми музди меҳнати ӯро пардохт мекунад. Мушкили дар он аст ки бозгашти Пияниш аз назари иқтисодӣ муфид нест. Ӯ бояд ҳадди ақал 2 сол берун аз давлат равад то ки ҳаҷми андозаш сабук гардад. Хабар медиҳанд ки Федерико Керебуни бегоҳи имрӯз бояд ҷавоби охиринашро доир ба Пияниш медод, вале эҳтимол аст ки Ювентус аз ин футболбоз даст кашидани аст. Модоме ки вазъ бо дастаи италиявӣ на он қадар хуб аст, Барселона вариант бо Севилияро омӯхтан дорад. Мувофиқи манбаи хабарҳо, Пияниш аз дастаи испанӣ пешниҳод қабул кардааст. Ана инро наҳангони соҳаи тиҷорат мегӯянд. Дар аввал Ювентус Пиянишро бо Артур иваз кард. Айни ҳол бошад Пиянишро бозпас мегардонад ва нисфи маошашро Барселона пардохт мекунад ки аз дастаи Ювентус баромад мекунад. Илова бар ин Артур ҳам дар онҳо боқӣ мемонад. Тасаввур кунед, ҳам Артур боқӣ монд, ҳам Пияниш баргашт ва боз нисфи маоши Пиянишро Барселонае ки дар буҳрони иқтисодӣ қарор дорад пардохт мекунад. Муқоиса мекунем, маоши Артур 3,5 миллион евро буд. Ӯро иваз кардан ба бозингаре ки ҳоло маошаш 16 миллион евро аст. Акнун ӯро ба ҳамон дастае ки Артур бозӣ дорад бармегардонанд ва боз омода ҳастанд ки 8 миллион еврои дигар барояшон маош диҳанд. Ба дурандешии Ювентус вабше гап надорам. Муҳофизатгари Барселона Эмерсон ба дастаи Тоттенхем гузариш менамояд. Дастаи каталонии футболбози 22-соларо бо маблағи 30 миллион евро мефурӯшад. Барселона ният дорад ки Эмерсонро дар даста Белерин аз Арсенал иваз менамояд. Эмерсон моҳи январи соли 2019 аз Атлетико Минейро ба Барса гузариш намуд ва дарҳол ба дастаи Бетис ба иҷора рафт, вале тобистони имсол ӯро бозпас хонданд. Бо Тоттенхем то соли 2026 қарордод имзо мекунанд ва мувофиқи он ҳар сол 3 миллион евро маош хоҳад гирифт. Маблағе ки аз фурӯши футболбози бразилӣ ба даст меояд, ният доранд ки барои гузариши боз як ҳамлагари нав сарф намоянд. Пештар Куман тасдиқ карда буд ки баъд аз ҷароҳат бардоштани беҳтарин футболбоз дар таърихи футбол, ҳамлагари нотакрори даста Мартин Брейтвейт, Барса боз ба як ҳамлагари дигар ниёз дорад. Нашриҳо хабар медиҳанд ки ин метавонад ҳамлагари 35 сола Марио Манҷукиш бошад. Футболбози муборизи хорватӣ аз сӯи агентҳояш пешниҳод шудааст. Бечора Эмерсон баъди 2-3 бозие ки дар ҳайати асосӣ хуб баромад накард, аллакай ӯро ба фурӯш гузоштанд. Бозингари ҷавон буд ва шояд ба шансҳои навбатӣ арзанда бошад. 30 миллион евро маблағи хеле хуб аст, аммо агар Барселона боз як ҳамлагари дигар гирад, дар ҳайати муҳофизатгарони эҳтиётӣ маҷбуранд ки ниммуҳофизатгар онро гузоранд. Ҳамлагари ҷавон ояндадор бошад дигар гап, вале Манҷукиши 35 сола чӣ лозим бошад? Шояд Андре Аршавинро ҳам ба даста даъват намоем. Бечора солҳои дароз орзуи дар Барселона бозӣ карданро дошт. Ниммуҳофизатгари ҷавони Барселона Элиаш Мориба ба дастаи Лейпциг гузариш мекунад. Дастаҳо барои ин трансфер қариб ки ба мувофиқа расиданд. Каталониё пешниҳоди 15 миллион евро бо мукофотпулиҳои иловагиро қабул карданд. Бозингари 18 сола бо Лейпциг барои 5 мавсим шартнома хоҳад баст. Талаботҳо аз ҳарду ҷониб дар шартнома аллакай мутобиқ гардидааст. Шарту шароити Барселона ӯро қонеъ нагардон ва баъд аз он ки бо Барса барои идомаи шартнома бо мувофиқа нарасид, Мориба тасмим гирифт ки дастаро тарк кунад. Роҳбарияти Барселона ба ӯ 2 миллион евро пешниҳод карданд, вале ӯ хост ки 3 миллион евро маош дошта бошад. Кадоме аз инҳо ба хатогӣ роҳ дод, танҳо вақт нишон дода метавонад. Зеро ӯ хеле бозингари ҷавону ояндадор аст, вале худписанд мебошад ва нафсашам нафси наҳанг. Баъди 2-3 мавсим ӯро бар ивази 150 миллион евро ё ин ки 10 баробар зиёдтар ба даста бар нагардонанд хуб аст. Мисли Лукаку ки ба Челси баргашт. Морибаро ба ниммуҳофизатгари Манчестер Юнайтед Пол Погба муқоиса менамуданд ва мегуфтанд ки
Погбаи дуюм хоҳад шуд. Бо истеъдоду маҳораташ ки ҳоло Погба нашудааст, вале бо феъли бадаш кайҳост ки Погбаро паси сар кардааст. Падари Месси иброз кардааст ки либоси дигар дастаро пӯшидани писараш барояш аҷоиб наменамуд, чунки ҳаёт ҳамин аст. Ҳеҷ кас ояндаро пешгӯӣ карда наметавонад. Сару садоёре ки гӯё Лионел аз бошгоҳи Барселона ранҷидааст, Хорхе Месси рад карду ҷавоби кӯтоҳ дод ки аз Барселона не, вале аз ки? Аз касони дигар гуфт дар ҷавоб падари Месси. Хотиррасон мекунем ки Лионел Месси ба хотири дар даста боқӣ монданаш аз 50% музди меҳнаташ даст кашид, вале ин ҳам кофӣ набуд то Барселона ки аз буҳрони иқтисодӣ танқисӣ мекашид тавонад ӯро дар бошгоҳ боқӣ гузорад. Месси гуфта буд ки баъд аз интихоботи президентии Барселона бо Лапорта якҷоя хӯрок хӯрданду ба ӯ гуфт ки дар даста боқӣ мемонад. Дигар аз дасти Месси чӣ меомад? Маъз Месси буд ки Лапортаро ҷонибдорӣ кард то ӯ президент шавад, вале баъд аз ғолиб омадан дар интихобот вақтро то муҳлати анҷомшавии шаҳрномаи Месси кашол дод ки он вақт тамом фикру зикри Месси дар Копа Америка буд ки солҳои тӯлонӣ орзу мекард бо ҳайати мунтахаби Аргентина барандаи ҷоми ин мусобиқот гардад. Лапорта бошад бо лабханд мегуфт ки ҳамаи чиз мувофиқи нақша ҷараён дорад ва Месси дар даста боқӣ мемонад. Худро мисли шайхони араб тасаввур мекарду ҳоло шаҳрномаи Мессиро идома надода бо падари Холанд ва Мино Раёла оид ба трансфери ӯ мулоқот анҷом медод. Айни ҳол хандаовар аст, зеро як масхарабоз Бартомеу рафту масхарабози зирактар Лапорта ба даста омад ва он касоне ки падари Месси дар назар дорад ки писараш аз онҳо ранҷидааст, маъз ин ду нафаранд. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азия Маркет барои давои ҳама ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. Орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.